зарина замоне таъсири бемории коронавирусро дар зиндагии ҳаррӯзаи худу ҷомеа эҳсос кард ки пушти тирезаи хонааш ҳеҷ садое шунида намешуд. Зарина мегӯяд зиндагӣ дар шароити карантин бештар рӯи кӯдакону наврасон таъсири амиқ мегузорад, чун калонсолон метавонанд худро бо коре машғул доранд, аммо кӯдакон бидуни бозиву давутоз наметавонанд. вақте аз назди як мактаб мегузаштам мушоҳида кардам ки дар майдони варзишӣ алафи зиёд рӯйдааст. одатан ҳангоме ки кӯдакон дар он бозӣ мекунанд, он поймол мешавад, алаф кам мегардад. ҳамин майдон ба ман як рамзе шуд, рамзи исти зиндагӣ, исти умри инсоният. барои ҳамин фикре пайдо шуд ки ин манзараро акс бардорам ва сояи кӯдаконро ки бояд он ҷо бошанд гузоштам. ҳоло барои Зарина ва онҳое ҳам ки таъсири вируси ҳамагири COVID-19-ро дар кору зиндагии ҳаррӯзаи худ эҳсос кардаву бо ҳар роҳе онро тасвир мекунанд, имкони нашри тасаввурҳояшонро гурӯҳе дар Facebook фароҳам карданд. саҳифаи вижаи ковид ва ман аз сӯи як гурӯҳ фаъолони шабакаҳои иҷтимоӣ дар Facebook боз шуд. ҳоло ҳудуди 200 аъзо дорад ва ҳадафаш гирдоварии расм, акс ва шеърҳоест ки зиндагии одамон ва вазъи ҷомеаро дар замони COVID-19 бозгӯ мекунад. ҳангоми пандемия маълум шуд ки тоҷикистон миёни дигар кишварҳои осиёи марказӣ бештар зарар дид, яъне шумори сироятёфтагон бештар шуд. мо бо ин лоиҳа ҳамдардии худро хостем баён кунем, бо акс, тасвир, шеър. 10 нафар корро шурӯъ кардем, вале ҳоло дар ин гурӯҳ беш аз 170 нафар ба мо пайваст шуданд. онҳо аксу тасвирҳои худро ба мо мефиристанд. инъикоси ин мушкил тавассути санъат аст. масъулони ин иқдоми интернетӣ мегӯянд, аллакай бисёре аз корбарон дар ин ташаббус бо онҳо пайвастанд ва даҳҳо аксу тасвирҳои худро дар ин саҳифа нашр карданд. тоҷикистон ҳам мисли аксар кишварҳои ҷаҳон ин шабу рӯз бо бемории COVID-19 мубориза мебарад. ҳоло тамоми боғчаву мактабҳо дар Тоҷикистон таътил аст ва то замони беҳтар шудани вазъ тавсия шудааст кӯдакон дар хона бимонанд. ҳанӯз сокинон пурра ба зиндагии маъмулӣ барнагаштаанд ва ин боис шудааст ки онҳо бо санъати сухан ё аккосиву рассомӣ ин рӯзҳоро ба тасвир бикашанд.